дар байни деҳоти атрофи Тӯс калонтарин деҳаи мост. онро халқаи сабзи боғу бӯстонҳо иҳота намудааст. дар миёнҷои деҳа як теппаи баланд, дар болои теппа як қалъаи кӯҳна воқеъест. девори қалъа пастак буда, дар ҳар ҷояш рӯхандозҳои дарозрӯя дорад. як кӯчаи калон теппаро монанди халқа печонида гирифтааст. агар ба болои қалъа баромада назар афканед, мебинед ки аз кӯча якчанд кӯчаю танкӯчаҳои дигар сарчашма мегиранд. танкӯчаҳо дар байни бомҳои бешумори деҳа раҳгум мезананд. бомҳо ҳама монанди якдигар ва якранг. деҳа дар масофаи дуре ба боғот мепайвандад. аз ин деҳаҳо хеле дур дарёи сир ҷорист. шояд бинандаи закитаб аллакай пай бурда бошад ки маҳз бо ҳамин суханҳо романи субҳи ҷавонии мои устод Сотим Улуғзода овоз меёбад. ва сабаби руҷӯи мо бо ин гуфтаҳо беҳуда нест, зеро мо дар деҳаи Варзики ноҳияи Чусти вилояти Намангон дар зодгоҳи устод Сотим Улуғзода қарор дорем. бо мо бошед. ҳоло ҳамсӯҳбати мо муаллима Муяссар Абдуллоева мебошанд. муаллимаи азиз, дар мавриди деҳаи худ, зодгоҳи худ ва дар мавриди устод Сотим Улуғзода чӣ ёддоштҳое доред? мо медонем ки аз ҳамин ёши модан ҳамин маҳалли теппанда янгичаганда Сотим Улуғзода таваллуд ёфтагӣ, дар ҳамон қишлоқ зиндагӣ кардагӣ. вақте ки ба хондан рафтан Душанбе, дар ҳамон ҷо монда нависанда шуда, дар ҳамон ҷо зиндагӣ карданд. Сотим Улуғзода фахри қишлоқи мо мебошад. мо бо вай кас фахрламиш мекунем. Сотим Улуғзода ки мо калон шудем, ман ҳамин қишлоқ сари қалъаҳо омда як чанд бор омда ба ҳамқишлоқон ҳамсӯҳбат шудагӣ, чегара баста шагӣ буд, мо нарафта мондем. мана боз чекара шуда шуд, мана боз мо рафта омад мекунем, мо ҳеҷ табора сар мекунем. мо лекин ҳамин давлаттамо ва раҳмат, президентамо ям раҳмат, ам Душанбеям президенташон ва раҳмат мегӯем. занона ҳам мошон ҳамон Сотим Улуғзода хешу таборашон ва аз маҳалли ҳамин. ба гуфтаи сокинони деҳа, маҳз ҳамон чашмаест ки устод Улуғзода дар китоби худ тасвир карданд. аз ин чашма нӯши ҷон мекарданд. нависандаи муосири тоҷик, нависандаи халқии Тоҷикистон, узви вобастаи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ Сотим Улуғзода 2 сентябри соли 1911 дар деҳаи Варзики ноҳияи Чусти вилояти Намангон дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. волидони Сотимхон аз табақаи кишоварзони камбизоат, вале соҳибдилу соҳибхират буданд. модараш зани босавод буда, гоҳо машқи шеър ҳам мекардааст. Сотимхон дар синни 9-солагӣ аз модар ва дар 10-солагӣ аз падар ятим мемонад. сипас дар мактаби усули нав, ки дар Чуст ташкил шуда буд, ба таҳсил фаро гирифта мешавад. соли 1925 ба сафи донишкадаи тоҷикии шаҳри Тошканд пазируфта шуда, онро соли 1932 хатм мекунад. солҳои таҳсил ва фаъолияти омӯзгорӣ дар ин муассисаи таълимӣ дар ташаккули шахсияти Улуғзода ва худшиносии ӯ мусоидат менамояд. вай дар ин муддат бо эҷодиёти Рӯдакию Фирдавсӣ ва дигар шахсутунҳои адабиёти ҳазорсолаи тоҷик шинос мешавад. бо Садриддин Айнӣ, Абулқосим Лоҳутӣ, Нисор Муҳаммад ва Абдурауф фитрат бар ин шахсиятҳои фарҳангии тоҷик вомехӯрад. вақте бо олими рус Андреев вомехӯрад, панди муҳимтарини зиндагиро, ки халқи худро бишнос буд, ба гӯш мегирад. зимни таҳсил дар Дорулмуаллимини Тошканд бо донишҷӯи факултаи шарқшиносӣ Клавдия Благовещенская
дӯстӣ пайдо намуда баъдан бо ӯ издивоҷ менамояд. аз издивоҷ соҳиби 2 фарзанд азиз ва норахон гардиданд. солҳои 30 Сотим Улуғзода ба пойтахти Тоҷикистони навтаъсисёфта шаҳри Сталиногод омада дар идораи рӯзномаҳои Комсомоли Тоҷикистон, Тоҷикистони Сурх ва маҷаллаи барои адабиёти социалистӣ кор мекунад. солҳои 1934-1937 вазифаи котиби масъули раёсати иттифоқи нависандагони Тоҷикистонро бар ӯҳда дошт. сокинони деҳаи Варзик Сотим Улуғзодаро дар ёд доранд ва аз ӯ ифтихор мекунанд. Sotим Улуғзода аз ёшишон Тошканда риёсатмандагӣ. Тошкананда забони тоҷикӣ ба институтдо кишода шаҳри баге. Ҳамунҷа хонда вайҳо душанбе гузашта диятаги. Ако худашонай ёддошташонай, сетта китобашонай ҳамаши хондаги. Раҳим Ҷалил ки ондаги. Инҷа ҳамамо вохӯрӣ када ва ҳамун вақтанда мо лӯҳум дахманда мехондем. اگر همین آدم نام شدن ما از گرسنگی میمیریم. این آدم نمیخیره آدم باید تربیه کردگی. همون ننده من به گفتگی پسرم خان گفته همین چالو هم گفته گفه ما خدامو بشمک شنیدیم. 1954 تا و همون چشمه باینده هم تو اطرافش سانکتی بداشتگی باگی بالی همونه در رسمی همه هم بیتگی ما شوپرشون پدر ما Улуғзода Сотим Улуғзода که اماگ واشکن بودگی. وای اماگ واشکن دارم یک تا Сотим Улуғзода این دیماشون مرادوف محمود خان پدر ما این کلمشون ام خونه بسیار میمادن. این آخرین آمدگی وقتشون 78 سال ماه همین فوریه ها بود. سوپی جوانی ما گفتگی حکایشون بود کمتر. انا همونجا همون امال بچه‌ها تورشان دم قشلاق ما تورشان نوشتگی. انا همون کتابانده نوشتگی حکای محمود گفتگی. همون کتابانده های کتاب خونیش همون یوشگری سگدی همون کتابانگی حکای محمود گفته نوشتهشون همون پدری من. Sotим Улуғзода شخصی که همه همدیگری ما بسیار حرمت احترام میکنند و ما هر سال خوانندگان درباره حیات و فعالیت اون کس معلومات میدیم. خصوصا پویست صبح جوانی ما برای آموختن تاریخی دهه ورزش همچون منبع خدمت میکنند چون که حیات خلق‌های دهه ورزش در آن درج گردیده. خصوصا درباره بابا و ماما خوانندگان دانسته میگیرند. مثلا در آنجا نشان دادگی عبدالله بای نبیره هاشون حالا در مکتب میخونند با مثال من آورد نشان میدهم. غیر از آن درباره رحیم خروز میگویند رحیم بابا خروز لقبشون حالا هم نبیره هاشون در اینجا نبیره هاشون میخوانند. این خواننده ها با شوق و ذوق آن را میآموزند. ما گفته میتونم که Сотим Улуғзода افتخار ملی خلقی ما حیاتشون بسیار وضع میگذشتگی در تاشکند چخیر حیات بسر بردن آمده چخیر زندگی کردن خیش اقرباشون بودن حالا گذشته رفتن آنها هم در باری اون کس حکایه میکردن وقتی که صنف 4 ما میخوندم اون کس به دهه ما اومدن حتی که از پیش خانه ما گذشتگی من دویده برام اون کس که تماشا که وقت هم شدگی و سرهای اون کس چه واسه چه درباره پویست صبح جوانی ما خوانندگان حالا مطالعه میکنم. خصوصا من اثر رمان آخرشان فردوسی رو بسیار نظم میخونیم. در دهه ورزیک 4 مکتب زبان تاجیکی موجود بوده با رقم 13 50 60 58 مکتب ها. در دهه ورزگان هم 34 مکتب با زبان تاجیکی تحصیل میگیرند. از علمان بزرگ تاجیک من Сотим Улуғзода در مکتب ما در درس‌های زبان ادبیات تاجیک بسیار من نویسندگان بزرگ تاجیک رودکی فردوسی
عمر خیام، ساتم الوزوده، مطلع نجمیدینوف بچه ها در وقت درس مشغولات بعد از درس در محفل های فن ها کرژوکو تحصیل گرفته بسیار کتاب های اینها بدی کتاب های اینها شناس میشوند. جشن روز تولد ساتم الوزوده مطلع نجمیدینوف بسیار از نوحه آمده از مرکز های توجیکی جمع گذارانده بسیار فکرهای خودشان رو بیان میکنند. ساتیم улуғзода соли 1940 ба аспирантураи Институти адабиёти ҷаҳонии шаҳри Москва дохил шуда ҷиддан ба кори илмӣ мепардозад. соли 1941 баробари оғоз гардидани ҷанги бузурги ватанӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷалб мешавад ва то соли 1944 дар рӯзномае ки ба фронти ғарбӣ тааллуқ дошт фаъолият менамояд. соли 1944 аз сафи артиш ба ақибгоҳ даъват мешавад ва то соли 1946 вазифаи раиси иттифоқи нависандагони тоҷикистонро бар дӯш дошт. нависанда аз соли 1946 то охири умр ба кори эҷодӣ машғул мешавад. асарҳои машҳуртарини Сотим улуғзода субҳи ҷавонии мо, фирдавсӣ, восе, ёрони боҳиммат, марги ҳофиз, ривояти суғдӣ ва ғайра то рафт аҳамияти бештар пайдо намуда дар байни хонандагони тоҷик ва берун аз он шӯҳратёр гаштанд. филмномаҳои ҷавонии Ибни Сино ва қисмати шоир низ ба ӯ тааллуқ доранд. соли 1960 филми қисмати шоир дар фестивали филмҳои Осиё ва Африқо ба дарёфти ҷоизаи уқоби тиллоӣ сазовор гардид. соли 1996 романи фирдавсӣ бошад дар озмуни байналмилалии китоби сол ба дарёфти ҷоизаи аввали ҷумҳурии исломии Эрон шарафёб шуд. ин охирин мукофоте буд ки соҳиби худро дарёфт намуд. ҳамзамон улуғзода дар тарҷумаи шоҳасарҳои ҷаҳонӣ бо забони тоҷикӣ саҳми арзандаи худро гузошт. 25 июни соли 1997 дар шаҳри Москва Сотим улуғзода вафот мекунад. бо амри ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷасади марҳум ба Душанбе оварда мешавад. тӯли чанд соат сокинони пойтахт тавонистанд ки дар толори театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бо нависандаи маъруфи Тоҷикистон видо намоянд. манзили ҳамешагии Сотим улуғзода дар мазори боғи Лучоб воқеъ аст.